аз силсилаи ҳикояҳои таърихӣ як лестдуғ садмандруғ, пораҳо аз дидаҳо, санҷидаҳо, таҷрибаҳо. соли 1978 яъне 41 сол муқаддам дар бинои иттиҳоди нависандаҳои собиқ шӯравӣ дар пойтахти кишварамон дар шаҳри душанбе курс-конференсияи адибони ҷавони тоҷикистон баргузор гашт ва дар он ҷо аз Бадахшон як ҷавони навэҷод бо номи Наҷмиддин Шоҳинбодов иштирок карданд ва як ҳикояи аҷибе нақл карданд, ки домани 41 сол боз ҳеҷ аз хотири ман зудода намешавад ва ҳарчи эҷоди Наҷмиддинро варақ гардондам, маҷмуаҳои ӯро чапаву роста кардам, дар ҳеҷ ҷое онро дар наёфтам. намедонам ӯ хотираҳояшро таҳия мекарда бошад ё не. ба ҳар ҳол ман мехоҳам ҳамон лаҳзаро як маротибаи дигар барои шумо ҳаводорони тарҳи тадбирсоз ёдовар шавам, ки маро ҳеҷ ором намегузорад агар онро китобат накарда бошам ва ба ҳаводорони адабиёт пешниҳод намуда. Наҷмиддин қисса карданд, ки пеш аз он ки ба иттиҳоди нависандаҳо ба курс-конференсия ба пойтахти кишвар сафар кунанд, як гурӯҳи ҷавонони эҷодкор азм карданд, ки қуллаи устод Турсунзодаро як маротибаи дигар дар Бадахшон зиёрат карда, сипас ба водии Ҳисор сафар мекунанд. ва онҳо чанд тан тамоми таҷҳизоти даркорӣ, маводи хӯрока ва инчунин баъзе лавозимоти истироҳатиро бардошта ба қуллаи кӯҳ баромаданӣ мешаванд. он ҷо роҳи ҳамвор надоштааст. ба воситаи банди махсуси кӯҳбароӣ баромадан лозим як 8-9 нафар дунболи ҳамдигар ба ҳамон дастгоҳи махсус то қариби қулла баромаданӣ мешаванд, ки як рафиқи шӯхашон, ки дар гуфтор лакнат доштааст, ишора мекунад, ки чизеро фаромӯш кардааст. баъд ино бародаро ба ӯ эътибор наметиҳанд, мегӯянд, ки ҳозир вақти гап задан нест, ба ҳамворӣ бироем, баъд гап мезанем. баъд мегӯяд бародаро як дақиқа. хай чӣ гап аст? тез гап зан, чӣ чӯ алон намешавад. ту чӣ хеле инсонӣ? нахоҳ ҳама чиза бигирӣ гугирдани як гап назад гавн. баъд сипориш медиҳанд, ки ба қафо мегардем. ино қариб 1 соат меҳнат карда то қариби қулла расида будастанд ва бо ҳамон азобу шиканҷа як чанд қадам поён мефуроянд, ки ӯ бо ишорат мекунад хаб гап назан, коре ки кардӣ, ки боз ту дигар гап задан надорӣ, хомӯш бош. не охир ман хаб шак накӣ. мега дигар бечораро гап задан намондем ва 2-3 маротибае ки хост чизе гӯяд, бо ҳамон ше гуфтан гирифт, ки ӯра дигар ҳатто даҳон кушодан намондану бо як азоб гашта ба замин расем. баъд мегӯям, пурсидем, ки гап зана, ки чӣ мехӯзӣ? ҳаминҷа шӯхӣ кардам. дар мактаби рақами 1 ноҳияи Муъминобод як муаллими химия кор мекардааст, ки дар байни ҳамкорон ва умуман дар маорифчиёни ноҳия бисёр эҳтироми хоса доштааст, вале як соддагиҳое дошта, ки баъзан ҳатто аз латифа ҳам мегзарондааст. як рӯз дар хонаи ҳамсояшон чӣ маъракае пеш меояду ҳамсоя дигар гирду атрофидагиҳоро гусайл мекунад
یک وقت با بیرون میبروید اونچنون بارون است که سر برداشته نمیشود. بعد میگه معلم یو خودت در همین جا خواب کن، تو با خونت میره که او ای سر دهنت سر میزنه و خودم میدونه بچه حال گرفتار میشه. یگون بیماری اگر گرفتار شد بعد شکایت کردن میگرده که همسایه مرا از وضعی به وجود اومده آگاه نساخت. مایلش من روز میگم ما از یک بیرون بروم، این همسایه گمون میکنه که معلم با درخت میرود و از قفوش هم نمیبروید. یک چند دقیقه میگذرد و میبیند که لباساش شیب شیلته شدگی گشته هش از کنون در اومد. بپرسه هم معلم تنگی بود به حال گرفتار شده. میگه همون تکلیف خودت بسیار معقول شد همسایه. برای دویده خونه رفتم، زنک خبر کردم که بسیار بارونی سخته ما اومده نمیتونم با تشویش نشوم. چیکار کردی؟ میگه زنک خبر کردم که بسیار سخته بارونی سخت بردی شده ما خونه همسایه اومده نمیتونم.